бахшида ба ҷашни наврӯзи фархундапай дар маркази фарҳангии шоҳони шаҳр бо ибтикори маркази хизматрасонӣ дар хонаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара барои кӯдакони имконияташон маҳдуд, нафарони яккаву танҳо ва ниёзманду маъюб чорабинии пуршукӯҳи наврӯзӣ ороста шуд. Ин иқдом бо дастгирии соҳибкорони саховатпеша дар доираи сиёсати пешгирифтаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки ба масъалаҳои ҳифзи иҷтимоии оилаҳои ниёзманд таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд, роҳандозӣ гардид. тавре пешвои миллат дар яке аз суханрониҳояшон таъкид намуданд, хайру саховат ва меҳрубонӣ ба ятимону дармондагон, ки дар рӯзҳои ид чашми умед сӯи мову шумо духтанд, қарзи инсонӣ ва исломии ҳар фарди худоҷӯй ва инсондӯст аст. дар ҷараёни чорабинӣ муовини раиси шаҳри Исфара Мадина Бобоиён баромад намуда, бо баробари таҳниятгӯии ҳозирин ҷанбаҳои бузурги ахлоқӣ ва ҷойгоҳу мақоми хосии Наврӯзро дар фарҳанги халқҳои кишварҳои ҷашнгирандаи Иди Ҷамшедӣ, хоса тоҷикон тазаккур доданд. зимнан зикр гардид, ки ҷашни Наврӯз яке аз қадимтарин ва муқаддастарин оинҳои ниёгони мо аст, ки бо фарорасиаш аз омадани фасли зебои баҳор ва оғози соли нави аҷдодӣ мужда мерасонад. ин мужда рамзи офариниши ҳаёт, иҳёи табиат ва оғози тозаи зиндагӣ буда, ҳамзамон чун суннати қадимаи ниёгони ориёи мо маънои пирӯзӣ нур бар зулмат ва тантанаи некӣ бар бадиро ифода месозад. ҳамзамон таъкид гардид, ки ҷиҳати дар амал татбиқ намудани сиёсати хиратмандона ва ятимпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон табақаи ниёзманди ҷомеа, бахусус ятимону бепарасторон ва камбизоатон, ки ба ғамхориву кӯмаки ҳамешагӣ ниёз доранд, таҳти назорати доимии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, махсусан дар арафаи ҳар иду ҷашнҳо бо кӯмаки моддиву молӣ фаро гирифта мешаванд. дар раванди чорабинӣ 200 нафар кӯдакони имконияташон маҳдуд, нафарони яккаву танҳо ва ниёзманду маъюб ширкат намуданд. дар барномаи идона аҳли ҳунар бо суруду рақс ва таронаҳои наврӯзӣ хотири ширкаткунандагони ин ҷашни бостониро болида гардониданд. мавриди зикр аст, ки дар арафа ва рӯзҳои таҷлили Наврӯзи байналмилалӣ аз ҷониби кормандони маркази хизматрасонӣ дар хона ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ нафарони барҷомондагон аёдат карда шуда, ба онҳо кӯмаки яквақтаина расонида мешаванд.